салом ба як барномаи дигар аз канали Некатоб хуш омадед. омори ҷинсиятӣ як истислои ҷамъиятист ки шумораи мардонро нисбати занон нишон медиҳад. 105 зан нишон медиҳад ки 105 то 107 мард барои 100 зан як рақами миёна аст. дар кишваре ки теъдоди мардон зиёд бошад, ҷинояткорӣ зиёд мешавад. дар кишварҳое ки занон зиёд бошад, заифӣ дар соҳаи иқтисодиёт ба чашм мерасад ва шумораи зиёди занони муҷаррад, яъне бешавҳар, рушди ҷамъиятиро суст мекунад. дар ҷаҳон шумораи мардон аз занон бештар аст. мувофиқи омори CMM ба ҳар зан 101,8 мард рост меояд. аммо дар дунё кишварҳое ҳам ҳастанд ки дар он занон аз мардон чанд баробар зиёд аст. дар рафти барнома шумо бо кишварҳое шинос мешавед ки дар он занон бо камбудии шадиди мардон рӯбарӯ ҳастанд. аммо пеш аз оғоз ҳатман ба канали мо обуна шуда зангуларо пахш намояд ва як лайки дигар мо бошад наворро оғоз мекунем. рафтем. дӯстони азиз, чӣ гуна ки медонед, дар Аврупо футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва ширкати 1x ба шумо имконияти беҳтаринро фавро меорад ки шумо дар ин бозиҳо мисол пул монда бурд кунед. ва ссилкае ки дар комментария ман аввалин комментарие ки закрепит кардагием, дар ҳамонҷа ссилкааш мондагиаш шумо метавонед дароен регистратсия кунед, промокоди некара истифода барен, ба шумо 5000 рубл бонус метиҳам ва ина шумо метавонед дар депозити аввал истифода барен ва бурд кунед. як маҳаллае дар Бразилия вуҷуд дорад ки дар он 600 зани аз 20 сола то 35 сола зиндагӣ мекунад. ин занон дар киштзор кор мекунанд ва аксарияти онҳо шавҳар надоранд. соли гузашта ин занон тавассути рӯзномаю маҷаллаҳо ба мардони дунё пешниҳод карданд ки барои зиндагии доимӣ ба маҳаллаи онҳо биёянд ва бо онҳо издивоҷ кунанд. яъне ин занон мехоҳанд ки то замоне ки 30 солашон нагузаштааст издивоҷ кунанд ва соҳиби оила шаванд. хуб бародарони гиромӣ, нисбати ин гуна ҷойҳо фикр ақидататон нависед. агар шумо имконият медоштед, мерафтед барои зиндагӣ кардан бо занони бразилиягӣ ва мегузарем ба навори навбатӣ. қабилаи тавориқ бештар дар шимоли африқо зиндагӣ мекунанд. аъзоёни ин қабила кӯчманчил 2 то 3 миллион нафар буда бештар дар кишварҳои Либия, Нигерия, Алҷазоир ва Буркинаи Фасо зиндагӣ мекунанд. аҷиб аст бидонед ки дар ин қабила занон нисбати мардон озодии бештар доранд. мардон ҳиҷоб мепӯшанд ва занон ҳаққи интихоби шавҳар доранд. занон ҳар қадар мардони бештарро ба сӯи худ ҷалб кунанд, ҳамон қадар бештар машҳур мешаванд. аммо дар баробари ҳар 100 зани ин қабила танҳо 85 мард қарор дорад ва занони зиёде наметавонанд аз ҳамин сабаб оиладор шаванд. аммо агар шумо ба дунболи ҷуфти муносиб барои худатон ҳастед, Будапешт, пойтахти Маҷористон, варианти хубест барои шумо. ҳарчанд ки дар ин ҷо занон он қадар зиёд нестанд, аммо ба ҳар ҳол мардон нисбати онҳо 5% камтар ҳастанд. 55% аҳолии Киеви Украинаро занон ташкил медиҳанд. ин шаҳр лақаби зеботарин шаҳри дунёро аз худ кардааст. аммо соли 1970 бар сари ҳар 100 зан 83 мард рост меомад. далелаш ҳам ин буд ки аксари мардони ин кишвар дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ кушта шуда буданд. корсо яке аз кишварҳои хурди дунёст ки соли 2017 занон 55% аҳолии онро ташкил медоданд. яъне дар баробари 100 зан 90 мард мувофиқ меомад. занони ин ҷо ба ҳисоби миёна 80 сол умр мебинанд, дар ҳоле ки мардони он ба ҳисоби миёна 72 сол умр мебинанд. дар Беларус дар баробари 100 зан 86,8 мард мувофиқ меояд. дар ин ҷо низ далели камбудии мардҳоро ҷанги дуюми ҷаҳонӣ гуфтанд. занони Беларус кӯшиш бар он доранд ки таваҷҷӯҳи мардони безанро ба сӯи худ ҷалб кунанд то ба онҳо издивоҷ кунанд. дар Арманистон дар баробари 100 зан 86,5 мард мувофиқ меояд. аҷиб аст ки дар ин кишвар бештари духтарон таваллуд мешаванд. ин духтарон баъзан вақт ба чеҳраи машҳури муд ва телевизион табдил меёбанд, мисли Ким Кардашян. ба зудӣ мо шаҳреро ба шумо муаррифӣ мекунем ки дар баробари 23 зан танҳо як мард мувофиқ меояд. шумо ҳатто тасаввур кунед, дар баробари 23 зан як мард. пас то охири барнома бо мо бошед ва мо наворро идома медиҳем. дар Эстония бошад дар баробари 100 зан 88 мард мувофиқ меояд. занони ин кишвар низ мисли занони Беларус кӯшиш бар он доранд ки мардони вафодорро ба самти худ ҷалб кунанд то битавонанд аз танҳоӣ наҷот ёфта зиндагии худро сар кунанд. Салвадор яке аз кишварҳои Амрикои марказӣ низ ба камбудии мард рӯбарӯ мебошад. дар ин ҷо барои ҳар 100 зан 88,4 мард мувофиқ меояд. ба хотири буҳрони иқтисодии солҳои 90-уми асри гузашта мардони зиёде маҷбур шуданд ки кишвари худро тарк кунанд. ба ҳамин хотир сатҳи рушди ҷамъияти ин кишвар поён омадааст.
аз амрикои марказӣ ба Хонконг меравем. дар ин ҷо дар баробари 100 зан 88.5 мард мувофиқ меояд. ба ин маъно яке аз бузургтарин иқтисодиёти дунёро занон истифода мебаранд, яъне ба пеш мебаранд. аз ҳар 100 зан 12 тои онҳо шавҳар ёфта наметавонанд. шумо дер боз дар орзуи смартфони хуб ҳастед, аммо маблағатон кифоягӣ намекунад. дар асл смартфонҳо он қадар ҳам қимат нестанд. рости агар шумо онро аз ширкати Азия Маркет дастрас кунед, яъне харидорӣ кунед, ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг зада смартфони дилхоҳатонро фармоиш диҳед ва онро зуд ба шумо дастрас мекунанд. Азия Маркет дар хизмати шумост. дар Португалия дар баробари 100 зан 89.9 мард мувофиқ меояд. агар шумо дар кӯчаҳои ин шаҳр пиёда гардиш кунед, имкони ин ки мардонро бубинед чанд баробар бештар аз занон аст. ҳоло навбати шумост ки дар комментария нависед ки дар кадом кишварҳо зеботарин занон вуҷуд доранд, яъне занони кадом давлат бештар хушрӯтар, яъне ки зеботар ҳастанд. фикру ақидаватон дар комментария мо интизорем ва мо роликро идома медиҳем. дар Маҷористон дар баробари 100 зан 91 мард қарор дорад. аз ҳар 100 зани маҷористонӣ 9 нафари онҳо наметавонанд ки шавҳар ёбанд. аммо аҷибтаринаш ин аст ки аҳолии ин кишвар ҳар сол 32 000 нафар кам мешавад, зеро шавҳарони он барои як зиндагии беҳтар ба дигар давлатҳои дунё муҳоҷират мекунанд ва занон бошад танҳо дар ин ҷо мемонанд. камбуди мардон дар Литвия пеш аз ҳама ба чизе алоқаманд аст, ки боиси кӯтоҳ шудани ҳаёти мардон мешавад. теъдоди мардоне ки сигор мекашанд ва бештар аз занон аст. омори миёнаи умри мардони ин ҷо ба хотири мушкилоти иқтисодӣ ва равонӣ хеле камтар аз занон аст. ба ҳисоби миёна занони ин кишвар 80 сол умр мебинанд, дар ҳоле ки умри миёнаи мардон танҳо ба 68 сол баробар аст. нобаробарии ҷинсӣ бештар дар байни одамон 30-40 сола дида мешавад. соли 2016 занон 56% аҳолии ин кишварро ташкил медоданд. латвия яке аз кишварҳоест ки дар он нобаробарии ҷинсӣ баръало мушоҳида мешавад, яъне камбуди мардҳо. соли 2017 дар он дар баробари 100 зан 84 мард рост меомад. занон 56% аҳолиро ташкил медоданд. дар ин давлат низ яке аз сабабҳои камбуди мардон ҷанги дуюми ҷаҳонӣ гуфта шудааст. омилҳои дигаре низ вуҷуд доранд, чун шароб ё ин ки кашидани сигор ва гузашта аз ин садамаҳои нақлиётӣ низ гуфта мешавад барои дар нобаробарӣ кардани ҷинсиятӣ нақши муҳиме доранд. зиёде аз 80% худкушиҳоро дар ин кишвар мардон анҷом медиҳанд. сабабаш ҳам бошад бекорӣ ва мушкилоти иқтисодӣ гуфта мешавад. умуман занони ин кишвар 11 сол бештар аз мардон умр мебинанд. муҳаққиқони Австралия баъд аз таҳқиқоти худ эълон карданд, ки дар ин нуқта, яъне дар ин қитъа камбудии шадиди мардҳо низ ҳис карда мешавад. яъне занон дар ин ҷо нисбати мардон 100 000 нафар бештар ҳастанд. махсусан дар соҳилҳои ин кишвар камбуди мард ҳис карда мешавад, зеро занон ба хотири ёфтани кор ба соҳилҳо рафтанд ва мардон бошанд ба хориҷи кишвар, ки аксари ин мардон байни 20 то 30 сола умр доштанд. махсусан дар шаҳрҳои калони Австралия теъдоди занҳои танҳо сол ба сол зиёд мешавад. дар шаҳри Квинтони Клентланд бошад дар баробари ҳар 23 духтар як мард мувофиқ меояд. албатта дар ҷаҳон кишварҳое ҳам ҳастанд ки дар он мардон бештар аст. масалан дар Шветсия занони шведӣ ба хотири гарон будани ҷои зист ба дигар кишварҳо муҳоҷират мекунанд то соҳиби хонаву дар шаванд. далели дигараш ҳам муҳоҷирати зиёд ба ин кишвар гуфта мешавад. теъдоди зиёди муҳоҷиронро ба ин кишвар мардон ва писарон ташкил медиҳанд. сиёсати як оила як фарзанд дар чин боиси бештар шудани мардон нисбати занон шудааст. кӯдакони таваллуд мешуданд бештарашон писар буданд. ба ҳамин хотир ҳоло мардони чин дар ёфтани ҷустуҷӯи муносиби худ мушкилӣ мекашанд. филиппин низ яке аз он кишварҳоест ки дар он мардон бештар аз занон аст. дар баробари 100 зан 107 мард қарор дорад. сабаби асосии ин нобаробарии муҳоҷирати духтарони филиппинӣ барои кор ва зиндагии беҳтар ба дигар кишварҳо гуфта мешавад. дар тоҷикистони мо дар баробари 100 зан 99 мард вуҷуд дорад. дар афғонистон бошад занону мардон тақрибан баробаранд. дар эрон бошад дар баробари 100 зан 102.5 мард қарор дорад, яъне дар эрон мардон нисбати занон камтар бештар ҳастанд. дар индонезия бошад дар баробари 100 зан 101.5 мард мувофиқ меояд. дар покистон занону мардон баробар ҳастанд, аммо дар ҳиндустон мардон чанд маротиба аз занон бештар ҳастанд. аҷибаш ин аст ки дар кишварҳои мусалмоннишин ҳолати нобаробарии ҷинсӣ чанд маротиба бештар аз дигарон кишварҳост. хуб
дар ҳамин ҷо барномаи имрӯзаи мо ба охир мерасад. ба шумо ролик писанд омада бошад, дастгирӣ кунед бо лайкотон, дар канали Некатоб обуна шавед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.